Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навори ҳастаи дута Toyota Camry бо нархҳои арзон, ҳастаи Lexus RX, Daewoo Matiz, Daewoo Tico, Toyota Axio, Mercedes CHK, VAZ 2107 бо нархи арзон ва ҳастаи VAZ 2115 Lada Priora ва дигар навод маркаи мошин аст ки бо нархҳои арзон мо омода кардем ва пешкаштон мекунем. Барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ва дӯстон, курси имрӯза бошад 116 сомонӣ аст ки мо бошад навори имзара сар мегирад. То охираш тамошо кунед. Мегузарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно аз территорияи Москва ба самти Қазоқистон граница гузашта рафта биёянд, мо ба шумо тавсия медиҳем пересечения граница акаи бегзод дорад ки таҷрибаи 10-солаи корӣ доранд. Ҳар рӯз рейс доранд. Мошинашон мошинаи комфорти, мошинаи люкс аст ки шуморо аз территорияи Москва, территорияи метро, Садовод, МКАД омада қабул мекунанд ва ба самти сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. Нашуд агар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ба калам мегиранд. Дута рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунанд, ҳар дашта имо WhatsApp доранд, мошиношон Wi-Fi, кондитсионер, чизои ҳозиразамон. Ҳар рӯз рейс доранд ва чанд навъи мошин доранд ки мошинро худтон метавонед интихоб кунед. Агар шумо аз номи канали Рахштеҷӣ гап занед, ба шумо ягон скидка арзон мекунанд. Марамат пересечения граница ака бегзод ба шумо тавсия метавонем, метавонед тамос гиред марамат. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. VAZ 21015 аст. Баъдрон ки мошини молодежни советский срочно соли 46-2050 сол аст ки сӯишфурӯш ҳам газ, ҳам бензин, мотори 6 литри простой, коробка механикаи сайсари мошин мегад, чоткаи мошин хелаки даст як одам да гашти сай. Мошин 4 дискаҳои фасон, 4 балонаи ҳолати кори, чихолои нав, нохали светои серебристи, мошинча чотка. ҳуҷҷаташ не ки бурд мешавад. нархи мошина мега 21000 мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клуб. Якумаш рақамҳои дастии Вавилон Туркистон, ахираш 29, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. VAZ 21015 сони азиз, 2050 сол, сайсаи чотка, чихол пихол нав, ҳуҷҷаташ хай буд мешавад, салон тозак, мошинча опшин тозак мега сои буш. нархи мошин 21000 сомон, бо камтар муомила мешавад. Марама дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирем, бо срочное савдо дорад. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имои мо бодароӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкотона фаромош накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дискаи фурӯшӣ аст. баъдрон ки дискаи рамашкаи пачка аст ки мега ай мошин канда метиҳем, мега срочно мегад, мақсад ки сум дар кура мега дискара мефурӯшем. дискаи рамашкаи размери 14 тоқа дискаи холия. баъдони азиз, мақсад ки хеле кафидаги варид парид хеле надорад. дӯстони азиз, сайсери мега идеални пачка. нарша мега 3100 сомонӣ аст, мега бо муомила мешавад ягон сум камтар ва дар шаҳри Қурғонтепа. рақамошо рақамҳои Вавилон тоқа прамои рақамошо кор метаваққа метавонед дар рақамошо занг занед. дискаи рамашкаи барои опелои Сидан, опелои Хетчбек, опелои Караван обшим дар бисёр маркаҳои мошина мешавад ки идеалне, мақсад ки ягон сарапина, ягон кафидаги варид хеле каҷала нест. ай пачка ай мошин мега меканам метем ё ки даставка фора роӣ мекунем. марават кадом медам хеле дар рамашка бисёр дар комментария хоҳиш кардан, дар рамашкаи арзон 309 зур марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Lada Priora аст. баъдрон ки солҳои нав 309 беҳтарин. соли 2011 сол, сӯишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайсари мошин баъдрон беҳтарин. мошин ҳамаи намуд комфорта дорад. озӣ ҳамаша фаҳмода метиҳем. вариантҳои алиши боша, маромат пешкаш кунед, вариантҳои алиширо мебинанд. рул гидравлика, кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин дӯстони азиз, центразамока, электропакета, аккумулятораш пачка, номерош мегад номерои нами дар танаш додад, номерош мегад падарка, хадавои кадаги, моторсоз, коробка асос, светаш нам хеле сафед,
мақсад ки лабовои ақибаш тонировка дорад, аккумулятори нав дорад, мултирол аддитсионали задни камера, общий монитор, центр замок, ҳама чӣ дорад, пулткати ҳуй мешавад, трезаҳои ақиб, ҳамаш тонировка ва электропакет дорад. Мошин нази бо патрони ки ҳамин хелам доштае. Общем мошин такси гаштаги нест, мошин тоза ки фақат барои дастӣ шона, ай сабаби ки мега сум дар кошта мега мошина мефурӯше, бо хай маълумотша мехитон мегирен. нархи мошина мега 45000 мегем, бо камтар муомила мешавад. Дӯстон азиз, мошин дар шаҳри Душанбе, бозори Саховада қарор дорад, пеши бозори Саховада яъне ки Душанбеда. нархи 45000 сомон аст, бо муомила 2011 солаи лада приора. خب پراموی رقمای صاحب رقمای واویلون کدام تو که میخرین اگه وارد داشته باشین مرامت زنگ زنین بیشتر معلومات از رقمو گیرین. اگر اگه رکلام ماشین خونه زمین داشته باشین برای فروختن مرامت روی کنین ما رکلام فروشته میگذاریم. میگذاریم بعد چهارم ماشین فروشی لکسوس RX است بادرون که سری سال برایشش 2005 سال است که سوژفرش بنزین خالی موتور 3 سیلندر коробкаш автомат سیستم ماشین میگه چوتکه мошин мега сайстани хуб, моторсоз, коробкасоз, кузов тоза, дӯстон азиз, кузоваш тозае. Вариантҳои алиша мегад боша пешниҳод кунем ба ягон мерседесои кузови 211 боша, хел мерседес 211 ёки ягон варианти дига маромат пешкаш кунем. ва сумаки бошад, нархи мошин 100 000 сомони аст, камтар муомила мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 100 та. алиши фақат ба мерседесои мақсад ки 211 гуфтага аст, бо хай вариантро пешниҳод кунем. мошин дар Душанбе сумкати. ва дӯстон азиз, аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим мақсад ки мошин хар ки бошед дар комментария мо нависед. мо дар видео оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайк фаромӯш навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry 2 соли пурӯшаш 2009 сол, сӯишфуреш бензини холӣ, мотор 2.4 литр, коробка автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ранги дубайский, Toyota Camry ди дубайский. маълумоти мошин ҳамин хеле ки фақат мегад мошин дар ҳолати хуби техникӣ, дига маълумотша нагуфтиянд. номери транзит хай мақсад ки ҳуҷҷаташ тонировка хеле чора нагуфтиянд. нархи мошин мега 83000 мегем. хай мошин дар шаҳри Душанбе, рақамош наста мегафон. фақат мега илтимос харидории аниқ мегад занг зана, беҳуда мегад нороҳат накунад, фақат харидории аниқ. мошин расходро надора, иша нагуфта, фақат ҳолати хуби техникӣ. нархи мошин 83000. мошин дар шаҳри Душанбе, кадомтон ки мехаред, сумтон ки налич бошад, маромат дошед, дар рақами поёмда занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст бадрон ки дар кузови седан срочна сайстаниҳои зур. соли пурӯшаш 1998 аст ки сӯишфуреш бензини холия, объем мотораш 6 литр, коробка механика. сайстани мошин бадрон беҳтарин мошин, тозак, балон 80%, ҳуҷҷат дорад, 4 диска электропакет, светои намхелии савзак, салонш тозак, чихолои девона, скаменкои оригинал. мошин дӯстон азиз, чоткаи бадай, 4 та балон 80% аст. моторшам беҳтарин мотор, ягон расход надорад. нархи мошина мега 49000 мегем, бо муомилаи хуб амл мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. промои рақамҳои мегафони соҳибшона Opel Astra дар кузови седан 98 сол, бензини холӣ. мошин тозак, такси гаштаги нест, мошин тозак бадрун 49000 бо муомила дорад. дӯстон азиз, рақамош дар пойни видео аст, кадом то ки мехарем бештар маълумотша гирен. خب ягон реклама дошта бошем, марама дар рақамҳои аввали видеода буд, ҳамун 20 дар рой кунем, мо реклама мекунем ва кадомтон ягон маркаи мошин ки мехарем дар комментария нависед, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. навора дӯстон азиз, то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст бадрон ки светои вишнои олучаги, соли пурӯшаш 1996 аст ки сӯишфуреш газ бензин, объем мотораш 0.8 литр, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин фақат расход як краска нахоҳед, дига намекунен ша. мошина мегад коробкаш мега соза, мотор мега соз, хадавой мега зур, документ мега дорад, аккумуляторш мега пачка, як 3 рӯз пеш мегад харидем, балоншам ҳолати корӣ аст. мошин фақат як краска. нархи мошин 7800 сомонӣ бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 7800 сомонӣ, рақамош аст мегафон, бо муомила доштае. маромат кадом ки мехарам метавонад ки аз ҳамин рақамо маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамо гирем. фақат лайка фаромӯш накунен гузорем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки бояд ага Toyota Camry 2 бо нархи арзон срочно. соли пурӯшаш 2008 сол, сӯишфуреш газ бензин, мотор 2.4 литр, коробкаш автомат.
мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд газ масалки газ бензин мегӯяд кор мекунад дӯстони азиз. евро 4 мегӯяд баллонош мегӯяд 50%, краскаш мегӯяд соз. нархи мошин мегӯяд 75000 сомонӣ аст, не ки аки арзон мекунад ки иша нагуфтиян диска писка баллонати корӣ. хоб нархи мошин 75000 сомон мошин қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, яъне ки Регарда. ҳаст рақамошон билайн кадомитон агар харидори аниқ боша сумтон наличи боша марамад занг занед. дӯстони азиз, агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона замин квартира ягон гов мол ягон аппарат ягон техника ягон маҳсулот чизе ки барои реклама карда боша барои фурӯхтан марамад рақамои мо дар ватсапи аввалда ҳаста дар видеои аввалда 885 12 25 ватсап дора марамад рӯй кунем мо реклама мекунем. шумо ба хотири меҳнатои мо ялакира фаромӯш накунед гузоред навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Daiwo Matiz аст баъдон ки срочно нархи ахирон шуд. соли бори 61998 суифреш газ бензин объем мотораш 0.8 литр коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз южни кореяст ки мегӯяд соҳибаш ҳолати хуби техникӣ дар мегӯяд 4 та баллонош мегӯяд дӯстон азиз 90 документош мегӯяд то охири январ. ду дари пеш мегӯяд электропакет хулоса мошин ҳолати хуби техникӣ нархи мошин мегӯяд 12000 сомон аст мегӯяд дӯстон азиз нархи ахирош ай учет бовардага дига арзон намешавад нархи ахирош 12000 сомон ва мошинча айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат 12000 рақамошон аст мегафон кадомитон ки мехаред марамад дига маълумотоша аз ҳамин рақамо гирен нархи ахирош 12000 ва дӯстон шумо дам агар ягон маркаи мошин лозим бошад дар комментария мо нависед агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем лайк казанем фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Axio аст баъдон ки соли бори 6 2008 сол суифреш бензини холӣ объем мотори 1.5 литр коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника дӯстон азиз хай мошин камтар ихеқа кам кор дора бо хайхто маълумотша мегирен нархи мошин мегӯяд 68 мегӯяд неки намедонам мумкин арзон меша намеша иша нагуфтае. хоб мошин дар душанбе нархи 68 2008 сол Toyota Axio хай мумкин расход дошта боша марамад рақамошон аст ай вавилон кадомитон ки мехарен дига маълумотша гирем барои ки маълумотои мошина вапши наистагӣ нест фақат мегӯяд срочная тоқа суми холия кадомитон агар ки хали мошин ки маъқул боша бо занг зарем маълумотои пурра ва аниша аз рақамо гирем марамад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки ВАЗ 2107 ВАЗ 2107 мошинои советский молодежный срочно соли бори 6 1996 суифреш газ бензин мотори 1 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд магнитофон дорад самбуфер дорад дӯстон азиз мошинча мегӯяд айҷош мегӯяд заводида мешавад техпаспорт номери транзит ва нархи ахириш мегӯяд 6000 мешавад мегӯяд дига арзоне мошина ҳозираш 6500 мегӯяд неки нархи ахирош 6000 мегӯяд дига арзон намешавад илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ рақамошон аст дар поёни видео кадомитон ки дар ҳамин нархи 6000 ки мехарен марамад занг занед бештар мавошад то қасуми холӣ арзон намешавад. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.